Салом ва ба барномаи мо хуш омадед. Ахбори имрӯз, панҷшанбе, 21 июлро аз студияи Радиои Озодӣ аз Прага тақдим мекунем. Имрӯз дар барнома: мутахассисони тоҷик иддаои дигарбораи ҳукумати Ӯзбекистон дар бораи хатарнок будани нерӯгоҳи барқи обии Роғунро беасос хонданд. Дар Тоҷикистон аз чопи як рӯзномаи маъруфи русӣ даст кашиданд. Журналист ҳаққу ҳуқуқи баёни андеша дорад, дар сурате ки ин андеша таҳқири як миллат, таҳқири як шахс набошад. Эътилофи байналмилалӣ муҳосира ва маҳви гурӯҳи Давлати Исломиро баррасӣ кард. Мо имрӯз нақшаи оянда дар амалиётро баррасӣ ва сари он тавофуқ кардем. Албатта, ҳоло онро ошкор намекунем, вале мо возеҳ кардем, ки ин нақша бо суқути гурӯҳи Давлати Исломӣ дар Мосул ва Раққа анҷом меёбад. Тафсили хабарҳо. Мутахассисони тоҷик иддаои дигарбораи ҳукумати Ӯзбекистон дар бораи хатарнок будани сарбанди нерӯгоҳи барқи обии Роғунро беасос хонданд. Ин мутахассисон рӯзи 20 июл ба Радиои Озодӣ гуфтанд, маҳалли нерӯгоҳи Роғун барои сохтмони сарбанд мувофиқ аст. Пештар аз ин Вазорати умури хориҷии Ӯзбекистон гуфт, нахуствазир Шавкат Мирзиёев бо ирсоли номае ба ҳамтои тоҷикаш дигарбора аз хатари бунёди нерӯгоҳи Роғун ҳушдор додааст. Ӯзбекистон мегӯяд, мумкин аст дар сурати заминларза сарбанди Роғун рахна шавад ва минтақаҳои зиёде дар Осиёи Марказӣ зери об монад. Чанде пеш ҳукумати Тоҷикистон бо ширкати итолиёвии Салини Импреҷило қарордоди тақрибан 4 миллиард долларӣ барои бунёди Роғунро имзо кард. Хабарнигор ва молики як нашриёт дар Тоҷикистон эълон кард, нашри як рӯзномаи маъруфи Русияро дар кишвар қатъ мекунад. Шарифи Ҳамдампур, сардабири ҳафтаномаи Тоҷикистон, рӯзи 21 июл гуфт, мақолаи таҳқиромези хабарнигори «Комсомолская правда» сабаб шуд, ки аз чопи ин рӯзнома даст кашад. Ҷузъиёти моҷаро дар гузориши Барот Юсуфӣ. Чопи нашрияи русии «Комсомолская правда» дар Тоҷикистон қатъ шуд. Шарифи Ҳамдампур, муассис ва сардабири ҳафтаномаи Тоҷикистон, ки 10 сол боз масъулияти чопи ин нашрияи русиро дар кишвар бар ӯҳда дошт, рӯзи 21 июл гуфт, эътирози мо ба мақолаи Сергей Пономарёв рабт дорад. Ин амбитсия набуд, ин мавқеи шаҳрвандии ман буд, чунки рӯзномае ки бо он ман ҳамкорӣ дорам ва ин рӯзнома миллати ман ва мардуми манро таҳқир мекунад, ҷои арзи вуҷуд кардан надорад. Пономарёв дар як мақолаи охираш, ки баъди боздид аз Тоҷикистон навиштааст, Тоҷикистонро кишвари равшану ҷамшудҳо номидааст. Ӯ дар оғози ин мақолааш гуфтааст, дар ҳавопаймое аз Москав ба самти Хуҷанд равонем ва дар миёни мусофирон танҳо ман чеҳраи славянӣ доштам, бақия равшану ҷамшуд буданд. Журналист ҳаққу ҳуқуқи баёни андеша дорад, дар сурате ки ин андеша таҳқири як миллат, таҳқири як шахс набошад. Аммо Шарифи Ҳамдампур аз зиёни молии баста шудани рӯзномаи «Комсомолская правда» ба буҷаи ширкаташ нагуфт. «Комсомолская правда» якҷоя бо «Аргументы и факты», рӯзномаи дигари маъруфи русӣ, 10 сол боз дар Тоҷикистон боз нашр мешуданд. Барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. Дар ин фурсати барнома саре мезанем ба Арманистон. Садҳо нафар аз тазоҳургарони тарафдори гурӯҳи тундрави мухолифи давлати Арманистон шоми 20 июл бо маъмурони пулис дар шаҳри Ереван даргир шуданд. Ин тазоҳургарон ба маъмурони пулиси зиддиюриш ҳамла оварданд ва онҳоро сангборон карданд. Дар посух маъмурони пулис барои пароканда кардани тазоҳургарон норинҷакҳои гиҷкунанда ба кор бурданд. Тазоҳуроти хушунатомез дар шаҳри Ереван ба нишони ҳимоят аз гурӯҳи мусаллаҳи тундраве сурат гирифт, ки 4 рӯз пеш бо ҳамла ба як шӯъбаи пулис дар Ереван як афсари пулисро кушту шаш нафари дигарро захмӣ кард. Вазорати беҳдошти Арманистон гуфт, дар натиҷаи бархӯрдҳо 45 нафар, аз ҷумла 25 афсари пулис, ҷароҳат бардоштанд. Дар идомаи барнома: эътилофи байналмилалӣ муҳосира ва маҳви гурӯҳи Давлати Исломиро баррасӣ кард. Мо имрӯз нақшаи оянда дар амалиётро баррасӣ ва сари он тавофуқ кардем. Албатта, ҳоло онро ошкор намекунем, вале мо возеҳ кардем, ки ин нақша бо суқути гурӯҳи Давлати Исломӣ дар Мосул ва Раққа анҷом меёбад. Вале пеш аз ин гузориш суҳбате дорем аз Ню-Йорк. Моҳи август дар шаҳри Ню-Йорк озмуни шоистатарин духтари Созмони Милали Муттаҳид натиҷагирӣ мешавад ва Шаҳнози Эроншоҳ, як намояндаи Тоҷикистон, ҳам ба марҳилаи ниҳоии он роҳ ёфтааст. Шаҳноз дар суҳбате бо ҳамкорам Хиромон Бақозода гуфт, ҳеҷ гоҳ асли худро фаромӯш накардааст ва намекунад. Салом, Шаҳноз, ва нахуст дар бораи озмуни зебосанамҳои Созмони Милали Муттаҳид ба мо нақл кунед, ки чӣ хел шуд, ки шумо ҳамчун намояндаи Тоҷикистон дар ин озмун иштирок мекунед? Озмуни Мисс ООН соли 2010 таъсис шуд ва ҳадафаш пуштибонӣ аз донишҷӯёни хориҷӣ аст, то ки фарҳангу суннат ва кишварҳои худро муаррифӣ кунанд. Ин як озмуни содаи духтарҳои зебо нест, ин як маъракаи фарҳангӣ аст. Ман дар бораи ин озмун солҳо пеш шунида будам ва бисёр мехостам, ки дар он иштирок кунам. Барои ман ҳамин паҳлӯҳои фарҳангиву миллии ин озмун қобили таваҷҷӯҳ буд. Ариза додам, гузаштам, ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтам ва моҳи август шонсе дорам, ки Тоҷикистонро дар ин озмун муаррифӣ кунам. Чаро барои шумо муаррифии расму суннатҳои миллии мардуми тоҷик муҳим аст? У меня большая любовь к моей стране, к моим традициям. Ман ошиқи ватани худ, расму суннатҳои тоҷикӣ ҳастам. Ман онҳоро медонаму риоя мекунам. Барои ман воқеан ҳам хеле муҳим аст, ки тоҷик будани худро ба намоиш гузорам. Мехоҳам фарҳанги худро ба шакле, ки худам мебинаму медонам, муаррифӣ кунам. Яъне ин он донишҳоест, ки комилан аз баъзе стереотипҳои мавҷуда дар бораи мардуми тоҷик фарқ мекунад. Бисёр мехоҳам, ки бо беҳтарин шева вижагиҳои фарҳанги худро ба мардуми амрикоӣ намоиш диҳам. Об этой культуре или нации. Медонед, бисёр занҳову духтарҳо дар Тоҷикистон, бо ин ки дар шароит ё асри нав зиндагӣ мекунанд, дар хонаводаҳои худ ҳамоно бо мушкилоти хеле ҷиддӣ, мисли хушунати хонаводагӣ, маҳдудият дар таҳсилу кор рӯбарӯ ҳастанд. Онҳо наметавонанд ба содагӣ орзуҳои дили худро амалӣ кунанд. Мавқеи шумо умуман ба масъалаи ҳуқуқи зан дар Тоҷикистон чи аст? То, что они существуют, то, что они есть в Таджикистане, да. Масъалаҳои марбут ба поймол шудани ҳуқуқи занон дар Тоҷикистон воқеан ҳам ҷиддиянд. Барои ҳуқуқи баробари занҳо дар ҷомеа бояд мубориза бурд. Барои ман ин мавзӯъ бегона нест, чун дар хонаводае, ки танҳо духтарҳо таваллуд шуданд, бисёр вақт мешунидам, ки мегуфтанд: «Чӣ қадар бад аст, ки шумо писар надоред». Нохушоянд аст, ки дар зеҳни мардуми мо муносибат ба мавқеи духтар ва писар дар оила нобаробар аст. Ин аз қабили меъёрҳои дугуна аст. Духтарҳо ҷинси заиф ба дунё намеоянд. Онҳо дар ҷомеаҳое ба ҷинси заиф табдил мешаванд, ки ба онҳо намемонанд пешрафт ва рушд кунанд. Аз оғоз бояд барои писару духтарҳо дар таҳсилу кор имкониятҳои баробар фароҳам оварда шавад. Дар Тоҷикистон занҳо бояд барои ҳуқуқи худ мубориза баранд. Онҳо бояд ё бо нерӯи худ, ё бо кӯмаки фаъолон ва ҳукуматашон мубориза баранд. Занҳо нерӯи кофӣ доранд, фақат ба онҳо имконият додан лозим аст, ки ин тавонмандиҳои худро ба намоиш гузоранд. Ташаккур. Ҳамсӯҳбати мо Шаҳноз Эроншоҳ, ширкатдори озмуни Маликаи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк буд. Ва мусоҳибаи комил бо Шаҳноз Эроншоҳ дар вебсайти озодӣ.org. Вазирони дифои тақрибан 30 кишвар, ки дар як эътилоф бо гурӯҳи ифротгарои Давлати Исломӣ меҷанганд, дар нишасте дар Амрико роҳҳои шикаст додани ин гурӯҳро баррасӣ карданд. Дар нишаст нақшаи аз ҳузури ҷангҷӯён пок кардани манотиқе баҳс шуд, ки соли 2014 ба дасти гурӯҳи ифротгарои Давлати Исломӣ афтод. Ҷузъиёт дар гузоришест, ки ҳоло бо ҳам мебинем. Дар нишасте дар наздикии шаҳри Вашингтон Эш Картер, вазири дифои Амрико, гуфт, нирӯҳои эътилофӣ, ки бо гурӯҳи Давлати Исломӣ меҷанганд, 20 тан аз ҷангҷӯёнро куштаанд. Ин гурӯҳ, ба қавли ӯ, ҳамлаҳо ба Амрикоро тарҳрезӣ мекард. Эш Картер дар нишасти вазирони дифои кишварҳои узви ин эътилоф дар пойгоҳи муштараки Андрюс гуфт, ки ҷангҷӯён хеле талош доштанд ба Амрико ва сарбозони амрикоӣ ҳамла кунанд. Ба гуфтаи вазири дифои Амрико, ҳадаф аз нишаст таҳияи нақша барои озод кардани ду шаҳри умдаи Ироқ аз дасти гурӯҳи Давлати Исломӣ аст. Мо имрӯз нақшаи оянда дар амалиётро баррасӣ ва сари он тавофуқ кардем. Албатта, ҳоло онро ошкор намекунем, вале мо возеҳ кардем, ки ин нақша бо суқути гурӯҳи Давлати Исломӣ дар Мосул ва Раққа анҷом меёбад. Мубориза барои озод кардани Мосул, ба гуфтаи мақомоти Ироқ, Созмони Милали Муттаҳид ва Амрико, шадидтар мешавад ва вазъи башарии баъди ҷанг аз он ҳам сахттар. Айни замон барномаҳо барои ирсоли кӯмакҳои фаврии башарӣ ва барқарории хадамоти асосӣ ва таъмини амният барои сокинони шаҳр ва ҳам 2 400 000 мардуми беҷошуда ниҳоӣ мешавад. Созмони Милал айни замон барои як амалиёти бузурги имдодӣ омода мешавад, чун мардуми ҳаросон аз ҷанг аз роҳҳои ҳаракати нирӯҳои ироқӣ ба самти Мосул ва ҳам аз худи шаҳр мегурезанд. Вобаста ба миқёси харобӣ дар шаҳр, ин мардум аз 3 то 12 моҳ ба сарпаноҳ, обу ғизо ва васоили беҳдоштӣ муҳтоҷ хоҳанд буд. Эш Картер, вазири дифои Амрико, баъди нишаст бо вазирони тақрибан 30 кишвар бо хабарнигорон дар бораи амалиёт барои шикаст додани гурӯҳи Давлати Исломӣ суҳбат кард. Баъзе аз ин кишварҳо, ба гуфтаи Эш Картер, аз азми хеш барои кӯмаки бештар дар амалиёт барои озод кардани минтақаҳои таҳти назорати гурӯҳи Давлати Исломӣ дар Ироқу Сурия хабар доданд. Дар шаҳри Мосул, ки соли 2014 баъди фирори сарбозони ироқӣ ба дасти гурӯҳи Давлати Исломӣ афтод, арабҳои суннӣ, курд ва туркманҳову дигар аққалиятҳо зиндагӣ мекунанд. Бо вуҷуди он ки мақомоти Ироқ ва Амрико дар бораи замони оғози амалиёти раҳоии Мосул чизе нагуфтанд, аммо як дипломати хориҷӣ дар Бағдод гуфтааст, ки Ҳайдар Алибодӣ, нахуствазири Ироқ, мехоҳад амалиёти ишғоли Мосулро моҳи октябр шурӯъ кунад. Шаҳри Фаллуҷаро нирӯҳои ироқӣ моҳи гузашта аз дасти гурӯҳи ифротгарои Давлати Исломӣ гирифтанд. Ва агар шумо спагетти ё макаронро бисёр дӯст медоред, вале метарсед фарбеҳ мекунад, дигар нигарон набошед, чун интихоб зиёдтар мешавад. Донишмандони аврупоӣ мегӯянд, аз орди ҷав спагетти ҳосил карданд, ки айни таъмро дорад, вале фоидааш аз спагетти маъмулӣ аз орди гандум бештар аст. Гузориши иштиҳоангезеро бо ҳам мебинем. Пажӯҳишгарони аврупоӣ аз орди ҷав спагетти омода карданд ва мегӯянд, нах ва дигар таркибҳои муфиде дорад, ки метавонад бемориҳои қалбро камтар кунанд. Азбаски спагетти дар таркибаш карбогидрат, як таркиби фарбеҳкунанда, зиёд дорад, назарҳо дар бораи фоидаи он ягона нест. Аммо пажӯҳишгарони аврупоӣ мегӯянд, супер спагеттиеро офариданд, ки бархилофи макаронҳои оддӣ барои саломатӣ фоидаи бештар дорад. Аксарияти макаронҳо аз орди гандумӣ омода мешаванд, ки ҳазмаш барои инсон мушкилтар аст. Аз ин рӯ донишмандон ҷавро ба ҷои гандум интихоб карданд. Марҳилаи аввали кори мо ҷустуҷӯи беҳтарин навъи ҷав буд, ки созвораҳои зинда ё таркибҳои зиёдтарини биоактивӣ дошта бошанд. Мо 15 навъи ҷавро таҳқиқ кардем ва аз байни онҳо беҳтарини онҳоро барои орд кардан интихоб намудем. Донишмандон сипас ба орди аълои ҷав каме сабус омехта карда ва спагеттиро аз он ҳосил карданд. Таркибҳое, ки дар ин спагетти вуҷуд доштанд, бахусус бетаглуконҳо, барои дил бисёр муфид буданд. Бетаглуконҳо нахҳои зарурӣ барои инсон аст, ки ҳуҷайраҳои ғалладонаҳо вуҷуд доранд, вале дар маводи ғизоӣ бисёр кам дучор мешаванд. Ба гуфтаи донишмандон, ин таркиб метавонад фарбеҳӣ, бемории қанд ва мизони холестеролро поин биёрад. Ду ширкати итолиёӣ аз ҳоло дастурамали омода кардани спагетти аз орди ҷавро ба номи худ сабт карданд, вале айни замон донишмандон мегӯянд, онҳо иддао надоранд, ки суперспагеттиашон бояд ҳамчун ғизои сиҳӣ арзёбӣ шавад. Ба гуфтаи онҳо, агар шумо спагеттиро дӯст медоред, пас бояд на фақат як навъ, балки навъҳои гуногуни онро истеъмол кунед. Дар Душанбе марзбонони тоҷик ва афғон дар давраҳои омӯзишӣ шеваҳои муносибату муошират дар гузаргоҳҳои марзиро меомӯзанд. Дар ин давраҳо, ки бо мусоидати Созмони амният ва ҳамкории Аврупо баргузор мешавад, ба марзбонони ду кишвар истифода аз технологияҳои нав, меъёрҳои муносибати дуруст ва ҳам кӯмакҳои аввалия ба афроди маҷрӯҳро дарс медиҳанд. Теъдоде аз занони афғон ҳам дар ин давраҳо ширкат доранд. Тоҷикистон бо Афғонистон марзи 1300 километрӣ ва чандин гузаргоҳи марзӣ дорад, ки рӯзона аз онҳо даҳо нафар ва бахусус тоҷирон раво мекунанд. Ва ахбори аз ин ҳам бештар дар вебсайти Озодӣ, дар саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Твиттер ва Ютуб ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.